شون مبارک نشوه ماشین نبود برای که نگرفتیم نوز کجادای نسیم کفتسته دلیرشو باتل کردن حق ندارم صدام قطعی فاویک باتل کردن کاروچی باتلو اتمینی چیدن ریکل اتکاز نکرده نزدیکتر بیا کبوتری سیاه مرو گیرم را به یگانی سیاه نزدیکتر بیا کبوتری سیاه مرو گیرم را السلام علیکم тамошобинони гиромӣ барномаи комментҳои хеле ки хитоб медонед хеле шида буд ин барномаро накарда будем ва имрӯз вақт ёфтем хеле саволои бисёр ҷамъ шид 24 та саволда ва ака ҷавоб бидем насим гуфта салом брат амун ноз чодай наметова илтимос амура биёя барномаш кинен ёдаш кардем ки илтимос ака ёхдо брат сухани мухлисои канал тарад накун худованд нигаҳбонатон ноз каҷодаи насим кофтестай бениҳоят ёдат кадай ва даъват мекунем ё ки дар ки ҷое бошӣ ой бугу бирем қатъия барнома кунем насим бинад кстати насим инстаграм дора ва кадом мехоҳад бисома кор кунад поён дар номера телеграм бинависем бисомаро мефаҳмонатона чӣ хел кор кунем ва дальше мерем ҷовидон тв гуфтай барои чӣ батло атминӣ чид навик ва рейкл чӣ шид ҷавоб те подробно тестарш будӣ ҷовид гӯшка карочи садам қатъи фавик батл карданд а батлшон бениҳоят ахора чапак бисёр буд баъди батла бировардан ай мақомото файродшон карданд ва вайронкунии маъмуришон кардану 5 суткаи маҳкамшон кардан ва баъд морам гуфтанд ки батл дига накунен агар батл ҳамин бошаву ҳамхели гапои пӯчу ҳақорату пахорат бошад дига батл накунен мара мирзора файрод кардан ва инам хели гапу чап карочи батло атминӣ чидан лек возможности батлора восстановить кардан ҳаст чӣ хел аст яъне ақорат абсолютно намекунӣ гапои дағал пӯч гапои фач намегӯй батла дига ҳеҷ намегӯянд агар ки ҳамин кор давом дода мегира батл восстановить намешава бачако а батли навик рейкл айрӯи ҳамӣ атминӣ чид ва мирзо қариб 15 000 сом месӯза барои ки батли навик рейкл батли шахир далершо дута батлш короче инам хели ва фавика бинен да канали бародатиҷе пешаи ҳамо ҳабс карданшон гуфтагиаи ҳамаи фикруша хел буброям бо баъд садам қатъиам гап мезанем фави қатъиам гап мезанем ҳусейн қатъиам гап мезанем ҳар сешуна чикараган хай афзал як бор дига суратшона бимон хиш роак хоматакашон рост истодагиан шоҳ офишал гуфтаи доихдо ба худо ягон барандат ба ноз наебрӯя ноз ина бо шоҳ ҳамтара кофисай ҳой бугӯя барнома кунем хадид рейкл гуфтай да мадина қад шахира барнома кардам дар унҷа 4 мисраи маъқулшудагии шахираи батли навика хондак баъд рейкл гуфтай ки агар ҳамин ҷост ки боша значит и тексти мара гӯш куна албат аки хитон представит кунем ки рейкл да батлш чӣ мебурдай и батл агар атминӣ намешид ба фикрам итари батли шапошапи бақувват да батли тоҷик фақат райдер стёпа кардаги буда фаридун алиев гуфтай ба ақидаи шаҳриёр комера духтарон нигоҳ намекунанд писанд намекунанд он нигера вот я теория дига дар бораи нигер кияй биромад кадом репера ки духтаро писанд намекунанд он нигера азиз ҳасанов гуфтай 4 ҷумла ба вазни суханои навик нависта наметавонад рейклтон анаи азиз ба фикрам ответ да гапои рейклае ки рейкл ягон вақт чени навик текстои ба мазмуну вазнш қатъи хуб нависта наметавонад наврӯз нурзода гуфтай мирғо вақти батл меша отказ мекунанд навик ба пеш рейкл отказ накардай мирзорам отказ накардай иҷа форс-мажорни ситуатсияно мегани чизора яъне батлае пишти садаму фавик
полностью отменить кадан да Тоҷикистон. Лек агар ки реперо баодоб шаванд, батл возможности восстановиданша 100% дора. Алишер Хабиб гуфтай Сиван респект и уважуха тебе, брат. Сиван респект бачако 15 октябр да Москва концерт дора. Аввало видеои мо да дидестен, амҷода номроша телефон кунен, кадоме мехоҳад концерти бениҳоят хуба тамошо куна, марҳамат кунен. Тоҷикистон гуфтай доди худо шикам кадай. Ма шикама баҷо мекардам, бин баҷоай. Уҷада нашидиш баҷо када, барои аму диденаш. Мурод Фозилов гуфтай ҳама фристайли Шон Навик ажда доранд. Бачако Шон Навик дар канали Шон як фристайл кардан ки ба раҷази мушоира монандай, даже мушоира да монандай 2 мисраи мехона 2 мисраи, 4 мисраи мехона 4 мисраи, яъне иш гапи иша давом мета фристайл мекуна. Мада бениҳоят маъқул шид Навик гап надорам фристайлта фаромӯш накардай ва Шонам ба ин сину солушу баъди ин қадар проблемаву баъди ин қадар шапошап бо тонисте сай фристайл када фикрша давом дода ба фристайл. Респект бачако, бениҳоят проекти зӯрами агар ки давом додам бигирем пеши ҳар кас бренё ки ҳар кас фарз кунем определёни темаи репи тоҷикира амихелӣ кунем 3 минут офигитель мешава. Шомурод Эгамбердиев гуфта акади худо батли ленд мешава қати ралик. Вообще батл намешава. Абсолютно. Ман медонам ки дар Россия мумкина ё ки мумкин нест, иша намедонам ки Тоҷикистонда на батл мешава, на дар канал бироварданаш мумкина. Но мегум ку роҳ ҳастай. Агар кама ба одоб шава ягон гапои фачу пучу дағал вазбин қабеҳ ҳақорат надошта бошанд мешава. Бурёбод Сити гуфтай акади рихдои батл админит шидан айби Садом нест, айби Донча тонай, яъне Фавикча. Айби ҳарчай. Айби ҳарчай. барои ки бисёр бачаҳо мегӯянд ки Фавик вообще ягон ахорат надошт, вақте ки Садам ахорат кард ва давом дод ахоратша айби ҳардша. Тоҷикистон зури бад кардантон, ҳаматон дар роҳи шайтон буден. Хайрат мефорам ки полни музика репа маҳкам кунанд, зури бад мешава. Иншоллоҳ ҳамин чизора айбайн мебаранд. Коми розӣ бошад лайк монад ва фикри худтона нависен. Ягон кас фикрша нависа 11 кас хачи розӣ будай ва у видео где-то 30,000 просмотр гирифта буд. Аки хитом фаҳмед ки ты ҷои тебе тут не место. Ты бояд надоре тамошо накунӣ чизро. Кӯйбеш 0001 Сунат Шариповда муроҷиат кунед бо сумуш битен батлот на Москва дамона. И аниқ нест ки да Москва агар батл кунӣ аиҷа ягон чиз намеган. И аниқ нест. Барои аму намедонам Москва да яке бикунӣ ва палбон Тоҷикистон меои ку фарёд мекунад меган чуки истай. Султон Кулоб 2000 майдали шои бача раликтон 98 2 сол фарқш дора. Додар дар репи тоҷикия понятие аст поколения. Яъне ралик ай соли 2000 чандай поколениаи даже бигем поколениаи шоншонай. Шон, ралик, навик, хана хезе авлод, ай тим ё ама я поколениан. Яъне иш қати иш батл кардан метона. Ана далершо ё поколениаи Фавик шонанд. Яъне ё дига поколениан. Я бо худ мировоззрение ва тарзи гапзанӣ ҳама чизошона бин поколения хид мекунӣ син солшон майли 2 сол 1 сол, но поколения фарқ мекуна, конкретно фарқ мекуна. Ана BIG между ай на и тарафай на у тараф бароим BIG ғавсай набинед. Бароим представить нелогичный гап задм, но BIG не туда не сюда ай. Ҳам қати ё батл кар метавона, ҳам қати ё. Барои ки ҳам да у тараф буд, ҳам да и тараф. Ана ёш нестан охи. Именно поколение, но и возможнее батл кардан. Мо намегем далершо батл кардан ҳақ надорам, мо даже ҳақ надорем гапа бигем. Мо хаша мегем ки калон гап назана. Барои чи? Барои ки мо далершора медонем ки калони бад гап мезана бой мета бо розӣ намешава. Инам хеле ай одаме ки конкретни боша, ягон зазор надошта боша, хеле ягон минусои бетаб надошта боша, туғри ай дубой хи гап зан мегем знаеш дай хидш бояр дорохнох далершо
далершо чикор мекунем батло шаид дагим Моргенштерн фан иқаи шумо кӯдака отведу дестин ӯ ай шумо да популярниш деста рост шахирам динам хеле гуфтесам ки бефоида гирди номи далершо шумиха сазава дорем но фикр мекунам далершо хеле вақт нишон медиҳад ки вай хайп шидеста ё ки не барселона гуфта ягон кино брорен номша барҳам додани ребай тарафи Саддам бё брат главный рола туда метем Саддам аты боз мекунӣ lifrap.tj кай доди худо аму гулу чӯри бисёра батлер накунен ау никошона би чанқа бисёр шуда да ютуб маъне надорад дафт кунен нагирен мо ҳақ надорем кора кардан ва ҳозир беамон батлмон дига наимонад кароматулло қурбон гуфтай кай доди худо дига вообще батл намешава ё времени ба меша дертар намедонам озирашда вообще номаълумай мумкин ки мегум ку аму цензурара 100% вообще гапои дағал даже ахорат не дағалан ку мисал хели гапора агар наган мумкин ки иҷозат мубта ма луғат кардагем батлеро бойтад муроҷиат кунам луғатаро ойтон мекунам чӣ калимаҳоро дар батл гуфтан мумкин нест исматов муҳаммад шахир Трамп кӯдак будӣ синни калоно гап мезадӣ ку далершо рэп калони вумайдагӣ надора в этом он прав в этом Муҳаммад прав ая но бо гуфтам ку поколения майли калон гап назананд туғри ай ҳами батла кат хотя туғри ай ёсуман таҷриб гуфта короче паресол студияи раллик рафтем барои запис набуд просто дугонам мешинохтай кадомиша хай даромадем шиштем салом алек баъд ҳамун мастер азия ноҳурматӣ када гап зад тарафи дугонам раллик неке мужик важат кад нашуди запис пурсидемуш вақт 70 сум буд записшон гуфт ёсумана 60 сум да кунин бия кадом вақте медидум трека мастер азия запис мекуна суоткаш хати наёмадам барои ки ноҳурматӣ кард хича баланд шуморид нафориди ҳамон одам рамазон бачаи хоксор муомилаи хуб дошт студияш просто даромадем но кентош неуважни будан худош ҳурматӣ мекардай важуха ралик якта духтарак репер будай ва саргузашт аст дар респроро нақл кард ва шумо гӯш кардед мо низ гӯш кардем ва ба хулосае омадем ки ралик бачаи хоксор будааст ва запис 70 сум будай 60 сумш кадай ва духтарако нашумода чӣ ки студияи ралик брен ози мастер азия шефа уҷада мумкин ноҳурматӣ дига накунатон мумкин шумо ягон гап гуфта будаен ягон чӣ кадаен мастер азия бачаки ноҳурматӣ нестай хай намедонам шоҳинҷон исонов гуфта доди худо худо бизанад қати рекламот мо софсавдора убрат кардем иша убрат кардем уша бо чӣ кор кунем аллоҳ нигаҳбон шон мега ки проблема мардум ҳал кунени паҳата проблемаош мошинай ишон ба проблемаи шайтонӣ ҳар рӯз мошин мегира шайтонай чиай бародаро шон да сторизшам да чанчи гуфт ки нави кадом мошина гуфтиса ман ягон хел мошина гирифтам я видеошда қати шогирдош барое ки да такси 4 кас мебара ва 6 касан бахлачка ҳатто доистан ки 2 кас да отдельни такси ки мерава Бародарам ба такси фаротон 6 нафарем 2 кас намехнам ҷа ози бахлачка сини касе ки омад аму 2 одам отдельни такси қат меян такси мо қат не то есть ол номаълум акадам такси дай рафте 1 2 3 ма мерам як кас иншалло шаруха Nice, so small.
نکرد ویروس انا هر دو استا بیاین عقفو یعنی نمیدونم навик прикол кадай чи кадай шон ягон хел мошин нагирифтай ва шон муборак нашава мошин навод баро ки нагирифтай мошинава эҳсон тағоев шахира брор қати фавик ранги садама ирам фавик бояд батл накина икунаш батл кина ва филм репа маҳкам мекина ва бадамай комментҳое ки мада писанд омадан ҷавобшон додум ва ҷавоб доштум ҷавобшон додум саломат бошен хитона эҳтиёт кинен ва то ҳафтаи дига рӯзои душанбе ва сешанбе барномаи комментҳо мебурем хай